имрӯз барои муҳассилини бахши сеюми факултаҳои кори момодоягӣ, кори табобатӣ ва кори ҳамширагӣ коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд ба номи Юсуфхон Исҳоқӣ рӯзи хотирмон аст, зеро онҳо дар назди аъзои ҳакамон, яъне мутахассисони варзидии соҳаи тандурустӣ, донишу малакаи аз худ кардаи худро муаррифӣ мекунанд ва ин ҳаяҷоновар аст. Аз онҳо масъулияти бештар талаб мекунад, то дониши назариявӣ ва амалии худро дар рафти озмуни тахассусии дастони шифобахш нишон диҳанд. Озмуни мазкур дар доираи нақшачорабиниҳои бахши таҷрибаомӯзии муассисаҳои таълимӣ баргузор гардид. бо мақсади иҷроиши дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат президенти кишварамон муҳтарам Эмомали Раҳмон, ки дар паёми хеш оиди баланд бардоштани сифати таҳсилот дар коллеҷҳои тиббӣ баён карда буданд ва инчунин барои тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим мо имрӯз тасмим гирифтем, ки бахши таҷрибаомӯзӣ мувофиқи нақша озмуни тахассусӣ бахшида ба рӯзи тарзи ҳаёти солим байни факултетҳои кори момодоягӣ, кори ҳамширагӣ ва кори табобатӣ озмуни тахассусӣ гузаронида аз тарафи ҳакамон донишҷӯёни беҳтарин муайян карда шуда онҳоро қадрдон намоем. нахуст шартҳои озмунро эълон карданд: муаррифии дастаҳо, малакаҳои амалӣ, ҳалли масъалаҳои вазъиятӣ ва муаррифномаи барномаҳои миллии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дастаҳои иштирокчӣ, компютарони навбол, фариштаи наҷот ва тавонбахш бо навбат рӯи саҳна омада ҳар яке ба таври хоса дастаи худро муаррифӣ карданд. боз дар эмблемаи мо ҷой дорад Флоренс Найтингейл. ин аввалин ҳамшираи тиббӣ, ки дорои маълумоти ҳамширагӣ дошта ба ҳисоб рафта. ба мардум ба ин зан лақаби зани фонусдорро дода буданд, чун ин шахс дар ҷанги Крим тамоми беморонро бо воситаи чароғ табобат мекард, яъне он вақт ки чароғ набуд бо воситаи чароғи дастӣ табобат мекард. бояд гуфт, ки чунин озмунҳо дар коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд мунтазам доир гардида, ҳадаф аз ташкили он дарёфти донишҷӯёни боистеъдод, навовар ва эҷодкор, мустаҳкам намудани донишҳои назариявӣ ва малакаҳои амалӣ, такмил додани раванди таҷрибаомӯзӣ, тарғиб ва паҳн намудани дастовардҳои донишҷӯёни фаъол ва пешқадам, ҷорӣ кардани технологияи нав дар раванди омӯзиш ва таҷрибаомӯзӣ маҳсуб меёбад. Ҳар як баромади дастаҳоро аъзои ҳакамон бо холгузорӣ баҳо доданд. мо аъзоёни ҳакамон дар ин озмун дида истодем, ки донишҷӯён дар сатҳи баланд таҷрибаю малакаҳои худашонро нишон дода истоданд ва метавонанд баъди хатми коллеҷ ба муассисаҳои табобатӣ ва профилактикӣ ва марказҳои саломатӣ кор ва фаъолият баранд. дар рафти озмун ҳамчунин аз рӯи шарти намоиши малакаҳои амалӣ аз қабили зери назорати аъзои ҳакамон тарзи дурусти тазриқи дохили мушакӣ ва дохили пӯстӣ, доругузаронӣ, тарзи дурусти истифодабарии сӯзандору, доруворӣ ва муносибат бо бемор аз ҷониби ҳамширагони оянда намоиш дода шуд. баъди на камтар аз 15 дақиқаи гузаронидани тазриқ ҳатман ҳолати бемор ва аксуламал ба дори гузаронида шудан муайян карда мешавад. агар ҷои тазриқ сурхӣ дида шавад, ин маънои онро дорад, ки ин организм чунин маводи дорувориро қабул карда наметавонад ва боиси аксуламали аллергикӣ ва ҳассосияти баланд мегардад. мо ба бемор мефаҳмонем, ки ӯ набояд ин маводи дорувориро истифода барад ва ӯро ба назди духтуре, ки ин маводи дорувориро таъин намудааст, равон менамоем. пас аз иҷрои ҳамаи шартҳо озмун анҷом ёфт ва ниҳоят лаҳзаи деринтизор фаро расид. бо гирифтани бештари холҳо дастаи компютарони навболи факултаи кори ҳамширагӣ сазовори ҷои аввал гардид. дастаи фариштаи наҷоти факултаи кори момодоягӣ мақоми дуюм ва дастаи тавонбахши факултаи кори табобатӣ ҷои сеюмро ба даст оварданд. дар вазъи тантанавӣ ба ғолибон ва иштирокчиёни фаъоли озмун диплому сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. бояд гуфт, ки баланд бардоштани малакаи касбии донишҷӯён маҳз ба туфайли гузаронидани таҷрибаомӯзии амалӣ зери назорати доимии роҳбарияти коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд қарор дошта, муассиса бо беш аз 30 муассисаҳои тандурустии вилоят ҳамкории судманд ба роҳ мондааст, ки барои тақвияти малакаҳои амалии донишҷӯён мусоидат мекунад. ҷоиз ба қайд аст, ки муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд ба номи Юсуфхон Исҳоқӣ таърихи зиёда аз 90 сола дошта, яке аз муассисаҳои таълимии соҳибмақом ва хазинаи тарбияи кадрҳои соҳибтахассусу соҳибунвони кишвар ба шумор меравад.
мекунад. Бо фармони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2014 коллеҷи тиббӣ ба номи Юсуф Баширхонович Исҳоқӣ номгузорӣ карда шуд. Дар ин муассиса 5 факулта амал намуда, аз рӯи 8 ихтисос мутахассисони соҳаи тандурустиро омода мекунад. Дар коллеҷ 19 кафедра фаъолият бурда, теъдоди умумии донишҷӯён беш аз 4400 нафарро ташкил медиҳад. Барои таълиму тарбия ва омода кардани мутахассисон дар муассиса тамоми шароит фароҳам оварда шуда, ҳамаи синфхонаҳо бо таҷҳизоти муосири соҳавӣ ва технологияҳои пешрафта муҷаҳҳазонида шуданд. Хатмкардагони коллеҷи тиббӣ имрӯзҳо дар муассисаҳои тандурустии дохили кишвар ва берун аз он фаъолият бурда, дар рушди соҳа саҳми созгор мегузоранд. Рамзия Ҷӯраева, Қобилҷон Шарипов, Азия.